Хеле хона да кмр пумр ҳаста ё хи барфи да зимистон да хона гармай кудако гарман окей? О, як кам-кам ҳастан. О, наме як имрӯз аз се чор қопча рафтам овардам акд. Аму чизо будай. Ай Хуҷанд. Эй, я чира пурсиданит бидам. Нав я мошини нав гирифтам. Муборак бошад. Муборак шава, муборак шава. Ман нафаҳмидам рости гап. Раҳмат, нав я хашбия гирифтам, мегум ами ханакӣ да амуда антифриз мумкин аст доктан. Дора? Бага не, антифриз мумкин, антифриз асос барои ханакӣ аюда дар радиаториш мерезӣ. Ама мегум ягон моҳи дигаре ҳай кунам бо. Сози аканази. Сози сози, тинҷай. Сози. Чӣ хавоима дорӣ? Ҳа, не воима кардӣ, хали харидум, хали харидум. Воима накӣ дига. Чиба? Чиба, чиба. Арӯс шаванда тайку? Нав дидум дар пеш болои деволато қатия бача любовь, любовь доранд. Э, не. О, бо ту иҷи воима карда. Арӯс шавандаи ма. Ачибе гирифта. Дар сари деволи мо. Дар сари деволи худтон любовь, любовь доранд. Э, биё чо мекунӣ хеле гап мезанӣ? Э, то бакар ҳамина бира бибин боварда кунӣ. Фақат ҳамин воима карда мегарем. Эхе, ухе, ухе. Бешухи арӯсаш буд? Э, ҳо, э. Бо бо воима кеза ки э, я хачибе гирифтам. На, на, сар ҳар чи омад, э, ҷон халос шиди. Э, ҳамин фақат воимагӣ димо. Э, бача, ту айба намедонӣ, бача калон. Наход ту дурӯғ бугӯям хеле. Э, тобо карам, чӣ дурӯғ гуфтам? Омад дидам арӯсат қатия бача дар болои деволотон буд. Э, рафтам дидам. Ӯ деволои мо набуд. Э, занакҷон, охе ҳамин гап дошти ҳамун хонада мегуфтӣ охе. Дар ин барф, дар ин хунукӣ, ино ки барф, ино ки барф нигоҳ кун. Куҷо маро овардӣ? Биё бирем, биё бирем, парк бирем, парк бирем, тамошо бирем, ман тада гап дорум, гапи махфӣ дорум. Охе гап зан охи. Гӯш ки Саъдӣ, ман дар пеши гудако нагуфтам та, гуфтам гудако мефаҳманд, барои ҳама қаматра иҷо овардам. Як гап фаҳмидам. Фаҳмидум ки зан гирифтестӣ. Кӣ гуфт? Кӣ гуфт? Ҳамсояҳо гуфтанд ки Манижа ҳушта ба сарут бигӣ ки шуд зан гирифтеста. Роста ҳамин гап? Э, не, ин гап дурӯға э. Чӣ хел дурӯға? Мара ҳамсояҳо гуфтанд ки Манижа ҳушта ба сарут бигӣ ки шуд зани дуюм гирифтеста. Гӯш ки Саъдӣ, агар зани дуюм мегирӣ, гудакора мегирам, мебурам, мерам, дига катит зиндагӣ намекунам. Чӣ хел ки гудакоро мегирӣ мерӣ? Чӣ хел мегирӣ мерам? Ҳо. Саъдӣ бо гуфтестам та, агар бифаҳмам зани дуюм гирифтести ку, бо мегум та ки гудакора мегирам, мебурам, мерам, дига умуман на мара мебинӣ, на гудакора мебинӣ, на зиндагӣ мекунам катит. Фаҳмидӣ? Э, занакҷон. Хози бест. Алло, Комилҷон, дар куҷои ту? Паркда? Кадом парк? Рӯдакида? Бес, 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 ҳамунҷо ман ҳамин пеши биём. О, як гап шида ҷура. Майли, майли, бес ҳамунҷо. Ҳозир меём. Чӣ мегуфта бошад бои Саъдӣ охи? Ҳам ман ҳамин як гапо дорам, як гапо дорам, хай намемонанд ки ҳамин як кам тараф биём ҷо истироҳат кунем. Сози Комилҷон. Сози тинҷи, саломатӣ хубай, аҳвол хубай. Хуназӣ. Меша раҳмат, тинҷи охи як гапо дорам, як гапо дорам. Э, хоки тинҷи, проблемаши дига хонада. Проблема, проблема, ин проблемаи худам камай ки бо ту меои проблемао тамада нақл мекунӣ охи. Э, Комилҷон, ин проблемаи ту дар пеши проблемаи ман ҳичи ай. Э, не, чӣ проблема дорӣ охи? Ҳамин занум, ҳамин ду пор дар як мавзӯъ монда ки агар мо бифаҳмем ки зани дуюм мегирӣ, мо гудукоро мегирем, мером мерам ай хонам. Чӣ хеле, чӣ хеле сосар бифаҳмон? Ҳамин занум мега ки агар мо бифаҳмем ки ту зани дуюм мегирӣ, зани дуюм, мо гудукоро мегирем, мером мерам. Э, Саъдиҷон, ҳай уқа гапе набуда, уқа проблемае набуда охи. Ҳай зани дуюм нагӣ, бира ҳамун янгара бифаҳмон ки Саъдиҷон, зани дуюм бугун намегирам. Охи Комилҷон, ома занма чӣ хел бифаҳмонам ки худаш зани дуюм ай? Занак, мегум дар ин зимистон и афтоби баромаданша чӣ хел хушрӯй так, гармаки шурӯ, Мегӯй ҳафтаи баҳорай, мардак. Баҳорай, баҳорай мегӯй, бовар ки. Мардак. Лабай. Инеми ҳамсояра мегӯм. Кадом ҳамсояра? Кай ки мегзарем, ку инамиҷа ростай. Ягон гапот гуфт? Ягон гап нагуфтай, мардак, ҳурмат мекуна. Кай ки мегзарем, ҳамиҷа шиштагиай, ягон ҷо кор намекарда боша. Хай, надорад да ҷои кор, ягон ҷо кор. Зиндагиша чӣ хел пеш мебурда боша, мардак? Ана, дидӣ? Ман як рӯз кор набурам, дили ҷигари мара мехӯрӣ, ки имрӯз кор намерай, имрӯз кор намерай. Офарини одамо бекор намегӯй. Мардак, ҳай мардак маънода кор мезеба, дар хона шита намезеба. Ман фаҳмидам, ин чизоро ман худам медонам, мара дарс натета. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Нази ҳамсоя. Меша раҳмат. Куҷое рафтесен? Не, мо аяҷо гаштем, омадем. Тинҷӣ буд? Тинҷӣ, тинҷӣ. Гӯш кун, ҳамсоя, ҳамин рӯз зидарӯз дар ҳамин қади раҳ як мардаи калон, айба намедонӣ, пӯшпӯш карда, ишто кашида мести. О, як ҷода бирай кор кунӣ, намешава. Ӯ рӯз ҷои корро ёфтам, ана бозор да гуфтам, биё бирем мева савдо ку, мевагӣ савдо ку, ба гардан нагирифтӣ. Бо уна заправка да ҷои корро ёфтам, ба гардан нагирифтӣ. Бо уна сохтмон да кирпич гуфтам, бира кладка кунем, ба гардан нагирифтӣ. Гӯш кун мара, ту ай кадом ҳисоб биёй мехӯрӣ? Ман мегардем хел бекор охе. Э, ҳамсоя, ғами маро нахӯ. Ман биёвум мехӯрам, неёвум мегардам. Гӯш кун мара, аввал мара мебахшиву, не ки там ам ранги ам сагои дайду будаӣ. Во, чӣ хелӣ? Уам аму биёван мехӯранд, наёван мегарданд. Ҳамин рӯз рӯзи бозорравӣ охи, дар ҳамин хиники охи набоша, мешистем ҳами хонада охи. Хайч хона мекуна акун. Агар кор дорум охи, ман бояд чизома камбудиёма бихарама. Пага успеть намекунам. Маҳкам ай, мумкин бозор маҳкам боша ҳамин рӯза хиники. Бисёри ҳам савдогаро дар хиники намебуроянд охи. Намебуроянд. Хитанак мебуроянд. Хай, мехаридем ҳамонро, ягон ҷои чи намеш. Сози охиҷон? Э, бача, кури пешта нигоҳ намекунӣ? Э, бача, кури пешта нигоҳ намекунӣ? Ай, шуморо кур гуфтестай? Ай, мезана бо гап мегардоне. Ай, мезана бо гап мегардоне. Ай, беақли чӣ ту? Ай, беақли чӣ ту? Ман нафаҳмидам, чӣ гуфтеси ту? Ман нафаҳмидам, чӣ гуфтеси ту? Ҳози бес чизе ки ман гуфтесам, ту такрор кардеси. Ҳози бес чизе ки ман гуфтесам, ту такрор кардеси. Ана ки мара гӯш кун. Ман лох. Ана ки мара гӯш кун. Ту лох.